салом дустони азиз, суббхатон ба хайр бошад. имрӯз бо хости шумоён тайёр кардани фирмини пиццая нишон метиҳам духтаро. чӣ хеле ки дидосед дар инҷо мани крупа гуфта будам дар видеои гузашта. Мани крупа агар раскатат кунед пицца бениҳоят бомазза мешавад. дар инҷо агар соусашам нағз заправит кунед, агар райҳони хушк, укроби хушк, чеснок, муч андохта расо бомазза мешавад духтарон. чӣ хеле ки дидосед дар инҷо ингредиентҳо бисёранд, но самый основной ингредиент барои пицца ин мани крупа ки раскатат кардан, соуса тарзи тайёр карданаш. дигар остальни агар соус чӣ қадар бомазза бошад, пицца ҳамон қадар бомазза мебиёд. инҷа ҳозир духтаро салат тайёр мекунам. мо менюнда фақат салати сезир ва греческий ҳай. ина ҳар рӯз тайёр мекунам ман. ҳозир кам кам тайёр мекунам духтаро, бо ман бошед. видеои то охирша бинед. мондани лайк ва комментарий навистанро фаромӯш накунед. ногуфта намонам духтаро, ман инҷа бо даринга мо оби хунук ба холодильник ба сохранит мекунем, нигоҳ медорем чӣ қадар ҳамин хунук ба оби хунук баистад, бо даринг ҳамин қадар свежи сахт мистад. дар инҷо гӯшти мурғ ҳозир печка ва пухта гирифтам, барои салати сезир истифода мебарам. ана духтаро, чӣ хеле ки дидосед, ман аллакай инҷанда салати греческий тайёр кардам. салати греческий ва мова, салати айзибера капуста, маслина, бринза, томат черри, свежи огурцы, боз манихе соуси бальзамик дар кор мешавад. зи крышкаша мепӯшам. амихе типа вот манихе видба соусша мемонам духтаро, маркировка мемонам. дар инҷо салат 10 соат сохранит мешавад, сохранит кара мешавад. баъди 10 соат ми уже вай мекунем, записат кара салатҳои мепартоем. бисёр нигоҳ намедорем дар инҷо. ҳозир боз сезир, ман инҷа сезирам тайёр карда шудам. ҳозир инҷа бояд ман смесь сироп монам духтаро. чӣ хеле ки дидосед бо капуста айзибера, томат черри, гренка, гӯшти мурғ ба пухтагӣ, боз дар болояш манихе итальянский трава мечошем, парсавои соус сезир мемонем духтаро. салат бениҳоят тез тайёр мешавад ва ҳам диетически бомазза хеле. ҳозир дар инҷо духтаро рафтем пицци тайёр мекунем. дӯстони азиз, дар инҷо ҳозир як дугонаи ман ҳамкоримо пиццая тайёр мекунад. ман барои шумо хушрӯкара синимат мекунам. то охира тамошо кунед духтаро. мондани лайк, комментарий навистанро фаромӯш накунед.
دوستانی عزیز، وقتی افطارم قریب فرا رسید. اینجا این شب ماش گرونچ تیار کردم. همین خوراک ماشداره رس و نغز میبینم خودم. باز در اینجا سالاد تیار کردم. خواستم سالاد با همراهی شما تیار کنم دخترها. Салат как обычный, простой и очень вкусно и полезно. Хостам барои шумо ҳам тавсия диҳам духтаро. Дар инҷо як дона пиёза майда реза мекунем, оби хунук ба мешоем, баъд дар инҷо намак ва уксус ҳамроҳ карда мариноват карда мемонем 10-15 минут. Боз дар инҷо 3 дона картошки оба ҷӯшондагӣ, пиёзи кабутак, боз дар инҷо манихаи гриби мариновни. бениҳоят бомазза ҳамин грибиш духтаро. Аз ҳамин хай гифта истифода баред. Агар назар ба хай консерва манин баночка сали грибош бомаззатар мешад. ана духтаро ҳозир салат тайёр карда сар мекунем. боз акор буромадам, риник ба даровамда кавутия гирифтам. Тамом шуда буд. Ҳозир кавутияҳоя рез карда мемонам.